ду ҷинояти ришваситонии кормандони соҳаи замини вилояти Суғд ошкор гардид. Яке аз онҳо вазифаи раиси кумитаи идораи замини ноҳияи Деваштичро бар уҳда дошт. Дар натиҷаи ошкор гардидани қонуншикании мазкур аз мансабаш сабукдӯш гардида нисбаташ чораи қонунӣ андешида шудааст. Дуюмин бошад сармутахассиси кумитаи идораи замини вилоятро бар уҳда дошт ки вай низ баъди гирифтани ҳукми судӣ аз мансабаш барканор гардидааст. Дар ин бора Тоҳир Толибзода сардори кумитаи идораи замин дар вилояти Суғд зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. Як нафар муовини раиси кумитаи идораи замини ноҳияи Деваштич моҳи январ буд Мустафо Қулов ба даст ба ҳолатҳои ришваситонӣ даст зад. Бо ҳавлномаи суд маҳкум шуд ва айни замон аз вазифааш сабукдӯш карда шудааст. Як нафар бо мутахассиси пешбари кумитаи идораи замини билад инам даст ба ришваситонӣ зад, бо ҳавлномаи суд маҳкум шуд. Чӣ? Ҳозир аз вазифааш озод кард. Инчунин боз як корманди идораи замини ноҳияи Деваштич дар ҷинояти одамкушӣ гумонбар дониста шудааст. Санаи 17 июли соли равон дар идораи кумитаи замини ноҳияи мазкур фоҷиа рух медиҳад. Дар дохили идораи мазкур ду зан ки узви як оила буданд кушта мешаванд. Аз рӯи ҳодисаи мазкур тафтишот идома дорад. Одам мутахассис пешбари кумитаи идораи замини ноҳияи Деваштич аз соли 2020 фаъолият мекунад. Ҳозир гумонбар шуда мебошад. Ҳамин корро даста тафтишот муайян кардааст ки сабаби ба ин кирдор даст заданаш ҳозир тафтишот муайян. Ҳозир муайян номаълум барои чӣ даст. аз ҷиноятсодиркунии кормандони соҳаи замин то бурдани корҳои назоратӣ дар самти риояи қонунгузорӣ дар ин соҳа зимни нишасти матбуотӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Иттилоъ дода шуд ки дар 6 моҳи соли равон дар натиҷаи бурдани корҳои назоратӣ 99 ҳолати худсарона ишғол намудани қитъаи замин ошкор гардида ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ирсол гардидааст. Чунин амалҳо дар шаҳру ноҳияҳои Деваштич, Истаравшан ва Хуҷанд нисбат ба дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят бештар гардидааст. оид ба дигар корҳои назоратӣ сардори кумитаи идораи замини вилояти Суғд иттилоъ дод. аз ҷониби мутахассисони кумитаҳои идораи замини шаҳру ноҳияҳои вилоят дар натиҷаи гузарондани корҳои назоратӣ оид ба риояи талаботи қонунгузории замин ҳамагӣ 518 адад ҳолатҳои риоя накардани ҳуқуқи молики давлати ба замин муайян карда шуда. Нисбати 516 адади онҳо протоколҳои вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда бо қарорҳои муовинони сарнозир ё сарнозирони давлати истифода ва ҳифзи замини шаҳру ноҳияҳои вилоят ба маблағи умумии 378,088 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуд ва аз он то ба имрӯз 256 54 сомонӣ ба суратҳисобҳои махсуси кумитаи идораи замини шаҳру ноҳияҳои вилоят ворид карда шуд ва барои бартараф намудани ҳамин қонунвайронкуниҳо ба ҳамаи заминистифодабарандагон дастурҳо дода шудааст ва қисми зиёди онҳо бартараф ҳам карда шуданд. қисми боқимондае ки бартараф карда нашуданд таҳти назорати кумитаи идораи замини вилояти Суғд ва мақомоти он дар маҳалло қарор дорад. гуфта шуд ки нисбати ҳамаи қонуншиканиҳои ошкор гардида протокол тартиб дода шуда ҷарима ситонида шудааст. Бояд қайд намуд ки дар ин як нишасти матбуотӣ 4 ниҳоди давлатӣ аз фаъолияти 6 моҳинаи худ ба хабарнигорон иттилоъ доданд. оид ба дигар масъалаҳои баррасӣ гардида мо дар барномаҳои минбаъда иттилоъ медиҳем. гузориши Уғлой Раҷабова, Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.